Мегӯянд, ки дар бойгонии осорхонаи миллии бостонии Тоҷикистон зиёда аз 100 000 бозёфтҳои бостоншиносӣ мавҷуд аст, ки аз аҳди давраи санг то охири асрҳои миёнаро дар бар мегирад. Мо низ имрӯз аз фаъолияти ин осорхона ҳарф хоҳем зад. Аслан осорхонаи миллии бостонии Тоҷикистон як осорхонае мебошад, ки зертобеи Институти таърих аст. Яъне Институти таърих худаш як институти пажӯҳишӣ мебошад, таҳқиқотҳо мебарад дар самти илми бостоншиносӣ ва ин зертобеи худи Институти таърих, зертобеи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон мебошад. Ва ҳамин тавр ҳамаи ҳамон нигораҳо, ҳамаи он бозёфтҳое, ки дар осорхонаи мо барои намоиш гузошта мешаванд, ин нигораҳое мебошанд, ки дар натиҷаи ковишҳои бостоншиносӣ аз гирду гӯшаву, яъне канори Тоҷикистон пайдо карда шудаанд. Ва ман гуфта метавонам, ки мо аз тамоми ноҳияҳои Тоҷикистон ва ҳатто аз тамоми деҳаҳои Тоҷикистон нигорҳо дар осорхона дорем, ки он дар ҳамин муддати 70 соли, яъне ковишҳои бостоншиносӣ ҷамъ оварда шудаанд. Мегӯянд, ки таърихи инсоният аз асри санг оғоз мегардад ва тӯлонитарин давраи ҳаёти инсонӣ аст, ки миллионҳо солро дар бар мегирад. Осори ин давра аз ҳудудҳои гуногуни Тоҷикистон низ пайдо шудааст ва намунаи он дар осорхона нигаҳдорӣ мешавад. Дар Тоҷикистон зиёда аз 300 мавзеъ ба қайд гирифта шудааст, ки аз он ҷо асбобу олоти асри санг пайдо гардидааст. Намунаҳое, ки дар ин ҷо мо дорем, аввалин ва қадимтарин гӯшае, ки дар ин ҷо ҳаст, асбобу абзори аз санг сохташудае, ки мо дар ин ҷо дорем, он тааллуқ дорад ба ёдгории Кулдара. Кулдара ин ёдгории таърихӣ аст, ки дар ноҳияи Ховалинг қарор дорад, дар он ҷо ёфта шудааст. Ва аз ҳама муҳимаш ин, ки ҳамин таърихи ҳамин асбобҳо қариб 1 миллион солро дар бар мегиранд ва ҳамин тавр яке аз, гӯем, қадимтарин ёдгориҳое ҳастанд, ки дар ҳамин қитъаи Авроосиё мебошад, ки таърихи 1 миллион сола дорад. Ва баъдан боз гузарем, дар ин ҷо ёдгориҳои як каме, гӯем, ҷавонтар ҳастанд, ба мисли Лоҳутӣ, ба мисли Обимазор, ба мисли Хонақо ва дигар ёдгориҳое, ки онҳо, гӯем, як таърихи каме ҷавонтар доранд. Фарз кардем, агар Кулдара 1 миллион сол таърих дошта бошад, аллакай, мисол, Лоҳутӣ 500 000 сол таърих дорад, ним миллион сол, бале. Ва ҳамин тавр аз ҳама муҳимаш, ки мо метавонем барои мактаббачагон, барои тамошобинон ҳамин, яъне чӣ гуна табаддулот омадан, тағйир ёфтани инсоният, бале, эволюсияи ҳамин асбобҳоро нишон диҳем. Яъне вобаста ба ҳар як давраи таърихӣ ҳамин асбобҳои рӯзгори мардум суфтатар мешуданд, масалан, дурусттар мешуданд. Бале, андозаи онҳо майдатар мешуд. Фарз кардем, худи ҳамон асбобҳо, чӣ хеле гуфте, суфтатар мешуданд, онҳо тезтар мешуданд, коркарди онҳо. Ҳамин хел табаддулотро мо инҷо дида метавонем. Дар ин толор аз давраҳои қадимтарин то давраи неолит ёдгориҳои гуногун маҳфузанд, ки ҳар яке таърихи хосаи худро доранд. Акнун ба толори асри биринҷӣ мегузарем. Мегӯянд, ки ин давра яке аз марҳалаҳои муҳими ҳаёти инсонӣ мебошад, ки равиши зиндагии инсоният тағйир ёфтааст. Бо ихтирои биринҷ асбобу олоти рӯзгори одамӣ иваз мегардад ва ҳунармандиву шаҳрдорӣ рушд мекунад. Ва аллакай дар ин давра, медонед, ҳамин чӣ тавре ки маълум аст, ҳамин ёдгории Саразм, ки таърихи 5500 сола дорад, ва дар ин ҷо мо ҳамон сертификат, шаҳодатномаи Саразмро дорем, ки ЮНЕСКО, ки аз ЮНЕСКО, яъне дар Бразилия гирифта шудааст ва соли 2010 аз ҳамон шаҳодат мегирад, ки Саразм ҳамчун махсус шаҳр ба ҳамон ёдгории умумибашарии ҷаҳонӣ шомил гардида буд. Ва дар ин гӯша мо ҳамон нигораҳоеро дорем, ки аз Саразм пайдо шуданд. Аллакай дар ин ҷо шаклашон дигаргуна аст. Албатта. Маълум аст, ки чӣ қадар пешрафтагӣ аст. Бале, бале, дар ин ҷо зарфҳои аллакай сафолиро дидан мумкин аст, зарфҳоеро дидан мумкин аст, ки аз санги мармар сохта шудааст ва ҳатто дар ин ҷо шумо дида метавонед, яъне амуди салтанат, ки аз санг тайёр карда шудааст ва ё дида бисёр дар ин ҷо, яъне муҳрҳо пайдо карда шудаанд, муҳрҳое, ки аз сангу аз сангҳои гуногун, яъне пайдо карда шуданд ва дар он нақшҳо ҳаст ва аз ин аз он шаҳодат медиҳад, ки ин, яъне, хеле як давраи рушдкарда буд ва дар ин ҷо аллакай ҳамон иҷтимоиёт, яъне ҳамон табақаҳои гуногуни ҷамъият нишон доштанд, ки табақаи ҳукмрон буд ва аз ҳамин чиз гувоҳӣ медиҳад муҳрҳо. Ва дар ин гӯша бошад, аллакай зарфҳое ҳастанд, ки дар онҳо бо рангҳои гуногун, яъне тасвирҳо ҳастанд. Бале, тасвири салиб ҳаст дар ин ҷо, кордҳо ва табарҳои биринҷӣ ҳастанд. Бозёфти дигари нодире, ки дар толори мазкур ҳифз мешавад, аз ноҳияи Фархор солҳои 2014 ва 2015 дар натиҷаи ҷустуҷӯи бостоншиносон пайдо гардидааст. Аз дохили қабр, яъне, пайдо карда шуданд. Ва дар гӯшаи дигарӣ бошад, дар ин ҷо шумо дида метавонед, ороишот аз сангҳои гуногуни қиматбаҳо тайёр карда шудаанд, ба намоиш гузошта шудааст. Ва ҳамин тавр зарфҳои сафолӣ хеле зиёд пайдо карда шуданд, ки онҳо аз ёдгориҳои Кангуртуд, аз ёдгориҳо, яъне аз ёдгориҳои гуногуни ноҳияи Данғараву Фархору минтақаи Кӯлоб ва аз ин ҷо пайдо шудаанд. Давраи асри биринҷ ҳам ин ба се давра тақсим мешавад, яъне давраи марҳилаи аввал, миёна, баъдина ва ин давраи аллакай биринҷи баъдина мебошад. Яъне он қадар, масалан, ҳунару санъат рушд карда буд. Масалан, мебинед, ки чӣ қадар суфта ҳастанд зарфҳо, чӣ қадар зебо ҳастанд дар ҳамин давра. Албатта, аз ҳама муҳим, ки ҳамон лое, ки ҳамин зарфҳо тайёр карда мешуданд, лои он хеле тоза аст, яъне ҳунармандон бо сифати баланд онҳоро ва бо як санъати баланд месохтанд, омода мекарданд. Бозёфтҳои зиёде аз асри биринҷӣ маҳфуз аст дар ин ҷо, ки далелҳои рӯшане аз зиндагиву рӯзгори инсонҳои он давра аст. Фарз кардем, дар ин гӯша мо як чизҳои навтаринро дар ин ҷо дорем, ки он соли 2015 аз мавзее бо номи, ҳоло деҳаи Хушманзар аст, Кангуртут мегӯянд он ҷоро, аз он ҷо ба даст оварда шудааст, аз баландии ҳамин деҳа. Ва дар ин ҷо чӣ тавр ҳамаи ҳамин зарфҳо пайдо карда шуданд ва як ҷиҳати ҳамин фарқкунандаи ҳамин макон ҳамин аст, ки дар он қабрҳои онҳо, яъне ҳамин зарфҳо буданд, аммо худи ҳамон мадфанҳо, худи, гӯем, ҷасадҳо, устухонҳои онҳо набуданд. Ин ҳам як анъанаи мебошад, ки, фарз кардем, дар дигар гӯшаҳои Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст ва як хусусияти хоси ҳамин маконро ба мо нақл карда метавонад. Дар толори дигар ёдгориҳое ҳифз мешавад, ки аз ҳудуди шаҳри Душанбе пайдо гардиданд. Мегӯянд, ки ин ҳама бозёфтҳо анқариб аз 56 нуқтаи шаҳри Душанбе пайдо шудааст. Фарз кардем, дар ин кунҷ бошад, шумо дида метавонед бозёфтҳое, ки аз мавзеи Лучоб, аз он ҷо пайдо карда шудааст, ки он ҷо асбобҳои асри сангӣ ҳастанд, баъд зарфҳои сафолӣ ҳастанд, аз мавзеи Лучоб аст. Бале, ва дар ин гӯша бошад, кӯзаҳои аллакай мунаққашро дида метавонем, ки ба асрҳои 12 тааллуқ дорад ва аз ҳоло маҳаллаи 84-ум аст, аз он ҷо пайдо гардида шудааст. Ин ҷо дар ду шишае, ки, яъне, дар витринае, ки дар ин ҷо мо дорем, шумо дида метавонед бисёр, яъне, асбобҳое, ки аз устухони фил тайёр карда шудааст ва он аз ҳудуди ҳозир, гӯям, марказ, аз ҳамон ҷое, ки ҳоло амфитеатр ҳаст, аз он ҷое, ки ҳоло осорхонаи миллии Тоҷикистон аст. Дар ин кунҷ як зарфи бузурги сафолӣ шумо дида метавонед, ки онро соли 2007, ҳангоме ки сохтмончиён ва дар вақти кандани ҳамон хандақ, ки ҳоло меҳмонхонаи Исмоили Сомонӣ он ҷо бунёд шуда истодааст, ба мо хабар медиҳанд ва як гурӯҳи кории мо ба он ҷо мераванд ва ҳамин кӯзаро, яъне, дарёфт мекунанд, ки дар дохили кӯза устухонҳои одам, ду нафар, яъне, гуронида шуда буд. Ва ин кӯза ҳам таърихи, гӯем, 2000-сола дорад, ба давраи кушониён марбут мебошад. Хулас, дар ин толор асбобу олоти давраҳои гуногуни ҳаёти инсонӣ мавҷуд аст, ки аз таърихи бою рангини ин минтақа дарак медиҳад. Ин нигораи миҷмари оташи муқаддас аст, ки аз мавзеи Наврӯзшоҳи шаҳри Панҷакент пайдо шудааст ва бояд гуфт, ки ин дар маъбад нигоҳ дошта мешуд ва оташи муқаддасро дар ҳамин фурӯзон мекарданд. Ҳамин рӯз ҳамин гуна шакл дар оташдонҳо бештар дар хонаҳои аврупоӣ дида мешавад. Ман фикр мекунам, ки ҳамин аз шарқ ба он ҷо рафтааст. Дар толори дигар ёдгориҳои шаҳраки Тахти Сангин нигаҳдорӣ мешавад. Мегӯянд, ки бештари ин нигораҳо аз қисмати маъбади Тахти Сангин пайдо шудааст. Як нигорае аст, ки дар ин ҷо чеҳраи ҳамон Искандари Мақдунӣ, хело ҷавон, бо як кулоҳе, ки дар он ҳамон дуто шох ҳаст. Мо чӣ тавре ки медонем, Искандари Зулқарнайн мегӯянд, яъне Искандари душоха, яъне ки ҳамин чиз мо дар ҳамин нигораро дар ин ҷо дорем, яъне симои Искандари ҷавон, ки аз устухони фил, яъне аз оҷ сохта шудааст. Аз куҷо дарёфт шудааст? Аз ҳамин қисмати маъбади Тахти Сангин. Ва дар ин ҷо боз найҳое ҳастанд, ки таърихи, гӯем, 2000-сола доранд, як каме зиёда аз 2000 сол таърих доранд ва ҳамин умуман шакли ҳамин найҳо аз ҳамон найҳое, ки ҳоло имрӯз, яъне, мусиқинавозон истифода мекунанд, яъне ягон, гӯем, ки фарқият надорад. Бале, яъне аллакай дар ҳамон замонҳо ба ҳамин шакл, яъне, найҳо месохтанд, истифода мекарданд. Баъдтар агар гузарем, мана дар ин гӯша шумо дида метавонед, ки дар ин ҷо яке аз бозёфтҳое ҳаст, ки солҳои охир дастраси бостоншиносон гардидааст, ва ин як қисмати дег аст, қисмати болоӣ як деги маросимие мебошад, ки дар маъбад нигоҳ дошта мешудааст. Ва аз ҳама муҳим ҳамин аст, ки дар гирди ҳамин дег навиштаҷоте ҳаст, ки он бо ҳарфҳои юнонӣ навишта шудааст, аммо забонаш забони маҳаллии бохтарӣ мебошад, забони, яъне, бохтарии қадим. Ва ин ҳам яке аз нигораҳои хело ҳам боарзиш мебошад. Ва дар барои ҳамон худи мудофиаи ҳамон маъбад онҳо аз аслиҳа истифода мебурданд ва аз ҳамин сабаб хело ҳам зиёд асбобу абзори ҷангӣ пайдо гардида шудааст. Шумо дар ин ҷо сипарҳоро дида метавонед, шамшерҳоро дида метавонед, ханҷар, кордҳо, ана чиз мегӯянд, ҷавшан ҳам ин ҷо ҳаст, пайконҳо, тиру пайконҳо хело зиёд ҳастанд, ки барои ҳамон, яъне, мудофиаи ҳамон мудофиаи, бале, истифода карда мешуд. Ҳамчунин муҷассамаҳои хеле зиёд аз маъбади Тахти Сангин пайдо шуданд, ки аз ҳунари волои ҳайкалтарошии он давра дарак медиҳад. Ҳар як муҷассама бо усули хоса ва нақшу нигори махсус сохта шудааст. Дар қисмати дигари ин толор ҷомҳое нигоҳ дошта мешавад, ки анқариб таърихи 2000-сола дошта, ба давраи кушониён мансубанд. Барои мисол, дар ин ҷо шумо дида метавонед, як муҷассамаи бузурге пайдо шудааст. Инро замони Шӯравӣ пайдо карданд ва дар ҳамин муҷассама шумо, яъне, дида метавонед, ду нафар нишастаанд дар рӯи як, гӯям, барзагов. Онҳо нишастанд, як нафар ин Шива мебошад ва нафари дигар, яъне, хонуми Шива Парвати мебошад. Ин як ду нафари хело ҳам як машҳур ҳастанд дар асотири дини ҳиндуизм ва таъсири он албатта дар Панҷакент ҳам дида мешавад. Ва ҳамин Шива ва Парвати, яъне, дар рӯи барзагов нишастанд. Ин нигора аз ҳамин Панҷакенти Тоҷикистон пайдо гардидааст. Ёдгории хурд чӣ ном дорад? Ин, медонед, ин, фикр мекунам, яке аз нигораҳое аст, ки, яъне, инро бостоншиносон наёфтанд, вале осорхонаи мо ҳамин нигораро, яъне, мо харидем аз як нафар чӯпоне, ки ҳамин нигораро аз баландкӯҳҳои водии Зарафшон, аз ноҳияи Айнӣ пайдо кардааст. Ӯ ба мо хабар дод ва мо инро харидем, чунки хело ҳам як арзиши гарони таърихӣ дорад. Чунки дар ин ҷо дида метавонем, як нафар шоҳ нишастааст рӯи асп, дар дасташ ӯ гурз дорад, ки аз ҳамон ҳоким будани ҳамин нафар гувоҳӣ медиҳад. Дар сари ӯ як кулоҳ аст, тоҷ аст албатта, ва беш аз муҳим аз ҳама он аст, ки рӯи ҳамон тоҷ як парранда нишастааст. Ин парранда ҳумо мебошад, яъне паррандаи бахт мебошад, ки пас аз он ки дар сари ӯ нишастааст, ҳамин нафар шоҳ будани худро яъне гуфта истодааст, ки ман шоҳ ҳастам, ман шоҳи шумо ҳастам. Ин хеле як қимати таърихӣ дорад. Нигораи дигаре, ки аз шаҳраки Панҷакенди қадим пайдо шудааст, ин деворнигора мебошад. Дар ин деворнигора саҳнаи разм тасвир ёфтааст. Як нафар паҳлавон, гумон меравад, ки ӯ Рустам бошад, чунки аспи сурх дорад ва чӣ тавре ки медонем, Рахш, аспи ҳамин Рустам Рахш ном дошт, сурх буд, бале. Ва ҳамин Рустам муқобили чанд нафар, яъне душманҳо разм карда истодааст ва ҳамин душманҳо аз ӯ фирор карда истодаанд ва бо ҳар восита худро яъне мудофиа мекунанд, бо шамшеру бо тиру пайкон. Ва дар навбати худ Рустам ҳам бо яъне сипар худро муҳофизат мекунанд ва ба онҳо ҳамла меорад. Ва дар қисмати поёнӣ шумо дида метавонед, ки як нафар, яъне дар натиҷаи ҷанг, муҳорибаи хело вазмин, яъне шояд ӯ кушта шудааст. Ва умуман як муҳорибаи хело ва хело ҳам муташанниж дар ин ҷо рафта истодааст. Ва ҳоло тасаввур кунед, ки ҳамин шумо яъне дар Панҷакенти қадим дохили ягон толор мешудед ва он толорҳо аз боло то ба поин яъне ҳамин гуна нақшаҳо доштанд, тасвирҳо доштанд, нигораҳо доштанд. Ва ба ҳамин восита ҳамон суғдиёни қадим онҳо мехостанд, ки ҳамин тавр ҳамон асотирҳои худро дар деворҳо яъне нигоҳ доранд ва ба наслҳои оянда аз ҳамон паҳлавониҳои худ яъне қисса кунанд. Ва воқеан як асари хеле мукаммал аст. Дар ин ҷо масалан мешавад гуфт, ки бо як санъати хеле баланд ё тасвир кардан. Албатта. Замоне ки қадар технология рушд накарда буд, чӣ қадар зебо, чӣ қадар масалан моҳирона инро офаридан. Албатта, албатта. Аз ҳама муҳимам он аст, ки ҳамин рангҳое, ки дар он ҷо истифода шуданд, ин рангҳо рангҳои яъне аз рӯған нестанд, чӣ тавре ки мегӯянд, масляной нестанд, яъне рангҳои табиӣ ҳастанд. Фарз кардем, ранги кабудро онҳо аз санги лоҷувар ба даст меоварданд, ранги сурхро аз ақиқ ва ранги сиёҳро, фарз кардем, аз дарахти чормағз. Ҳамин тавр рангҳо, яъне ҳама рангҳои табиӣ ҳастанд. Ин яке аз бозёфтҳои мавзеи Бунҷекати ноҳияи Шаҳристон аст ва аз рӯи маълумотҳои таърихӣ, аз рӯи маданияти шаҳрдорӣ табиист, ки ҳар як шаҳр дар ҳамон замони чор дарвоза дошт: дарвозаи ғарбӣ, шарқӣ, шимолӣ ва дарвозаи ғарбӣ. Ва ин бошад қисмати болоии яке аз дарвозаҳои шаҳр аст. Ва мо мебинем, ки дар қисмати болои ҳамин дарвоза баъзан саҳнаҳои ҷангӣ, саҳнаи муҳорибаҳо, саҳнаҳои бозӣ дар ҳамин ҷо инъикос ёфтааст, яъне дар болои ҳамин чӯб инъикос карда шудааст. Ва ҳарчанд ки ҳамин дарвоза дар натиҷаи забти душман як каме хароб шудааст, аммо қисмати болои онро мо мебинем, ки ҳамон тасвирҳо хеле хуб аён ҳастанд. Яке аз ёдгориҳои нодири осорхонаи мазкур ин муҷассамаи Буддо мебошад, ки аз мавзеи Аҷинатепа соли 1964 пайдо шудааст. Дарозии ин муҷассама қариб 13 метр мебошад ва дар ин ҷо ҳамон худи Сиддҳартха Гаутама Будда Шакямуни, яъне шоҳзода буд, ӯ дар ҳолати нирвана яъне қарор гирифтааст, муҷассамаи ӯ хобидааст. Ва ҳамин муҷассама дар яке аз утоқҳои ёдгории Аҷинатепа пайдо гардидааст. Умуман ҳамон маъбад зиёда аз 50 ҳуҷраҳои хурду калон дошт. Ва ба ғайр аз ҳамин муҷассамаи Буддо боз дар он ҷо қариб зиёда бигӯем аз 100 нафар муҷассамаҳои хурду калон, яъне Буддо дар ҳолати нишаста, Буддо дар ҳолати рост истода пайдо карда шудааст. Мегӯянд, ки мусаввараи Монализа зиёда аз 1 миллиард доллар арзиш дорад. Аммо дар ин осорхона деворнигароҳое мавҷуд ҳастанд, ки ҳам аз ҷиҳати таърихӣ ва ҳам аз ҷиҳати ҳунарӣ хеле арзиши гарон доранд. Ин яке аз деворнигориҳои хеле ҳам нодир аст. Дар ин ҷо як духтари зебои содӣ бо либосҳои махсус тасвир шудааст ва аз ҳама муҳим, ки дар дасти ӯ як асбоби мусиқӣ аст, уд мебошад. Ин худи ҳамин духтарам машҳур бо номи духтари уднавоз мебошад. Ва дар қисмати дигари ҳамин саҳна мо инҷо мебинем, ки як нафар паҳлавон, гумон меравад шояд Рустам бошад, бо ду нафар муҳориба мебарад. Як саҳнаи разм дар ин ҷо тасвир карда шудааст ва дар ин ҷо бубинед, аҳамият бидиҳед, ки яъне ҳамон асбобу абзори ҷангии онҳо хело ҳам ба як санъати баланд кашида шудааст, яъне камон, шамшер ва дигар. Ҳатто дар ин ҷо тасвири парчам ҳам дида мешавад. Дар қисмати дигари осорхона сангҳои махсусе нигаҳдорӣ мешавад, ки бо хатҳои хеле зебо болои онҳо матнҳои гуногун навишта шудааст. Дар байни ҳамон сангҳое, ки дар ин ҷо ҳаст, ягона як санге мо дар ин ҷо дорем, ки таърихи он як каме дигар аст. Яъне ин санг санге бигӯем санги мазор нест, балки санге аст, ки як таърихи махсус дорад. Ва ин санг таърихаш ҳам вобаста аст ба Бобур. Бобуре, ки дар Фарғона аввал як ҳукмрон буд, ҳоким буд, баъдан ки ӯ аз шайбониҳо яъне чанд маротиба яъне шикаст мехӯрад ва дар натиҷаи ҳамон шикастхӯриҳо ӯ як муддате дар ноҳияи Масчои кӯҳӣ фирор мекунад, дар он ҷо маскан мегирад ва дар ҳамон якчанд шабонарӯзе, ки дар ҳамон ҷо мегузаронад, ӯ шояд бо супориши худи ҳамон Бобур бошад ва ё шахсан худи ҳамон Бобур бошад, дар як гӯшаи ҳамин санг дар ин ҷо як навиштаҷоте ҳаст, ки дар ин ҷо яъне чор мисра аст аз Бӯстони Саъдӣ, яъне бо хати форсӣ, яъне хаттотӣ карда шудааст. Ва шояд гумон меравад, ки бо дасти худи ҳамин Бобур аст, чунки дар Бобурномаи ҳамон Бобурмирзо омадааст, ки ӯ дар Масчоҳ ҳамин хатро навиштааст. Ва ҳақиқатан ҳам Аҳрор Мухторов ҳамин хатро, сангро пайдо карданд ва ҳамин мо дорем. Ва дар ин ҷо бибинед, чӣ навишта шудааст. Ин ҷо ҳаст, омадааст, ки шунидам, ки Ҷамшеди фаррухсиришт бар сари чашма бар санге навишт, гирифтем олам ба мардиву зур, валекин набурдем бо худ ба гур. Яъне ӯ Бобурмирзо, ки дар ин ҷо шоҳ буд, ӯ фирор мекунад ва дар Ҳиндустон ҳамон империяи бузурги муғулҳоро асос мегузорад ва чунин таърих сабт кардааст. Аз ҳамин нуқтаи назар ин санг хело ва хело як аҳамияти гарони таърихӣ дорад. Мегӯянд, ки бозёфтҳои Сараз ва дайри буддоии Буддо дар ҳолати нарвина дар Аҷинатепа ба феҳристи мероси фарҳанги умумибашарии ЮНЕСКО дохил карда шудаанд. Хулас, ин осорхона бозгӯи таърихи бузурги миллати тоҷик аст.